бошгоҳи ҷудои ҳоҷӣ шариф дар гузашта таҷрибаи ҷалби мураббиёни хориҷиро дошта, бо таваҷҷӯҳ ба манфиати он ҷиҳати беҳтар кардани маҳорати дастпарварони ин бошгоҳ аз хориҷи кишвар мураббии нав даъват кардааст. ин мутахассиси риштаи ҷудо аз кишвари Россия Давид Габаидзе мебошад, ки ба Тоҷикистон омада мавриди истиқболи намояндагони бошгоҳ қарор гирифт. рӯзи дигар бошад, Габаидзе дар толори бошгоҳи ҳоҷӣ шариф ба ҷудокорони Наврасу ҷавон муаррифӣ гардид. масъулону дастпарварони бошгоҳ бо мураббии нав гуфтугузоре дошта ҷиҳати ошноӣ бештар бо тавоноии ҳар кадом аз ҷудокорони ҷавону Наврас аввалин машқу тамринҳояшонро оғоз намуданд. масъулини бошгоҳ аз ҷалби мураббиёни ҷавону бо таҷриба интизороти худро чунин баён намуданд. мо шартнома бастем бо клуби Море, яке аз беҳтарин клубҳои Россия аст клуби Море. мақсад аз он ки таҷрибаи бои клуби Море мо дар клуби ҳоҷӣ шариф барои баланд бардоштани малакаву тамринҳои наврасон ҷорӣ карданем ва мехоҳем ки ҳамин наврасоне ки дар ин ҷо тамрин мекунанд дар оянда мисли Сомон Маҳмадбеков чемпиони ҷаҳон шаванд. шартнома бо Давид Габаидзе ба муддати 2 сол баста шуда, имкони тамдиди он дар оянда вуҷуд дорад. Габаидзе аз 8 солагӣ ба ҷудо машғул шуда, худ низ ҷоизадори ҷоми кушоди Аврупо дар Минск ва мусобиқаи кушоди Осиё дар Гонконг мебошаду зимни суҳбат маълум гардид, таҷрибаи хуб ҳам аз мактаби мураббиёни ҷопонӣ ва муғулистонӣ касб кардааст, ки метавонад онро бо дастпарварони ин бошгоҳ дар миён бигзорад. мо ҳам аз ин мутахассиси 26 сола дар бораи таъссуроташ аз аввалин рӯзи ҳузур дар кишвари мо ва дидораш бо ҷудокорони Наврасу ҷавони тоҷик пурсон шудем. Чуть-чуть город посмотрел, пока все нравится, вижу, все строится, развивается. Ну, и я думаю, мы с ребятами начнем развиваться постепенно. Сейчас, наверное, первую неделю просто понаблюдаем, кто какими навыками владеет, потом уже после будем составлять тренировочную программу и следовать ей. Как бы на сегодняшний день вижу, что работы много, но талант как бы есть у некоторых ребят. албатта тоҷикон барои ин мутахассис бегона нестанд, зеро ӯ дар бошгоҳи Мории Россия дар канори паҳлавонони тоҷик машқу фаъолият карда, ба гуфтааш беҳтарин дӯсташ ҳам тоҷик аст. дар ҳар сурат ҳадафи асосии бошгоҳи ҳоҷӣ шариф дар имзои шартнома бо бошгоҳи Мории Россия ва ҷалби мураббии хориҷӣ дар канори рушди маҳорати ҷудокорон ва худи ҷудо дар ватанамон ҳамчунин густариши ҳамкориҳо байни ин ду бошгоҳ баён мешавад, зеро ба гуфтаи дастандаркорон интизор меравад ки минбаъд байни варзишгарони бошгоҳи ҳоҷӣ шариф ва бошгоҳи Мории Россия тамринҳои дастаҷамъона низ баргузор гарданд. дар аввалин рӯзи тамринҳо толори бошгоҳ серодам буд, зеро ҷиҳати муаррифии мураббии нав хурдсолон, наврасон ва ҷавононро ба ҳам оварда буданд ва мо ҳам аз фурсат истифода бурда аз ҷудокорони сину соли гуногун интизороташонро пурсон шудем. мо аз омадани ин тренери навамон бисёр хурсанд ҳастем, зеро мехоҳем ки дар оянда аз ин тренер хеле усулҳои ҷудоро биомӯзем ва дар оянда аз ин тренер нав мехоҳем ки усулҳои чиро биомӯзем ва чемпиони Тоҷикистон шавем, ки дар пеш мусобиқа моро интизор аст. من میخوایم مطلبم را اجرا کنم، درسهایم را خوانم، معلم چیز شمسه میگرد اجرا کنم و یا مثل سامان محمدبکov، خوشقدم خسرو خواجه‌زاده، بهروز رسول باقیف پهلوانی تاجیکستان شوم. من در این 16 مسابقه اشتراک کرده جای یکم، دوم، سوم را اشغال نمودم. ҳамчунон ки мебинем, расули хурдсол орзу дорад мисли Расул Боқиев муаррифгари арзандаи меҳан бошад ва умедворем ин гуна ҳамкориҳо роҳи расидан ба чунин орзуҳоро осонтар хоҳад кард.